салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. гуфтам дар бораи маросими туби тиллоӣ тамоман ҳарф назанам, чун аллакай 2 рӯз аз ин маросим гузаштааст. аммо кадом расонаи хабариро накушоӣ, ҳоло ҳам ба истилоҳ разбори ин мавзӯъ идома дорад. аз ин рӯ мехоҳам нисбати ин қазия барои шумо мухлисони азиз боз ҳам маълумотҳои бисёртар биёрам. барои пешгӯии рақобатҳои футболӣ ва маблағ ба даст овардан аз хона шуморо зарур аст фақат ба телеграм-канале ки ман дар комментария закрепит кардам дохил шавед ва силкаи дар он ҷо бударо пахш намоед. бо промокоди 1x фирдавс регистратсия кунед ва бозиҳоро пешгӯӣ карда дар аввалин пардохт 8000 сомонӣ ба даст биёред. барори кор. хулас то оғози маросими супоридани ҷоизаи туби тиллоии франсфутбол хабару овозаҳо дар мавриди соҳиби туби тиллоӣ шудани Винисиус Ҷуниор зиёд шуда буд. ҳатто бразилӣ дар ҳама ҷо бо забони дароз мегуфт ки ман соҳиби ин ҷоиза шудам. ҳатто дар яке аз тарабхонаҳои машҳури шаҳри Париж барои наздикони худ баҳри истиқболгирии ин ҷоиза ҷой банд кард ва дар бозии Эл Классико Гавиро ба сифати масхара гуфт ки ман рӯзи душанбе ба сари туби тиллоӣ меравам ва ту бо 4 голат хонаатон рав. тамоми расонаҳои хабарӣ ҳам то як рӯзи пеш ин ҷоизаро аллакай ба Винисиус дода буданд, аммо ҳамагӣ то чанд соати дигар боқӣ монданд то оғози маросим кадом як бузе аз дохили франсфутбол хабареро баровард ки соҳиби туби тиллоӣ Родри мешавад. ана баъд қиёмат қоим шуд. Фабрисио Романо гуфт ки breaking news туби тиллоиро Родри мегирад. вақте Фабрисио Романо ки гуфт дигар он гап иваз намешавад. гапи он мардак якто. ана акнун мардум як су франсфутболро зери тозиёнаи маълумат қарор доданд, сӯи дигар Родриро ба дуздӣ гумонбар карданд ва баъзеҳо намедонистанд ки киро дашному лагатчап кунанд. ҳатто бубинед ки одамон то кадом андоза футболро намефаҳманду ба ҷанг медароянд. Родри бечора аз минбари баланд гуфт ки ман саҳифаи инстаграм ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ надорам, аммо одамон ба саҳифаи Родриго де Поли аргентинӣ даромада ӯро дашному ҳақорат намуданд. интригаи ин масъала то оғози ҷоизасупорӣ ҳамин қадар баланда шуд ки ногуфтанӣ. намояндаҳои Реал баъди шунидани ин хабар рафтан ба Парижро қатъ карданд ва намояндаҳои маҷаллаи Франсфутбол ҳам исми онҳоро аз курсиҳо канданд. расонаҳои иттилоотӣ шуру ғавғо барпо кард. тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ ба қавле таркид. кор то ҷое расид ки раҳбарияти маҷаллаи мазкур ба минбари баланд баромад ва изҳорот дод ки мардум, касе ҳоло намедонад ки ин ҷоизаро кӣ мегирад, лутфан ором бошед. ин гапи раҳбари маҷалла боз мухлисони Реал ва Винисиусро мутмаин бар он намуд ки шояд туби тиллоиро ба Винисиус бидиҳанд. вақте Родри ба шиму костюм ва ба истилоҳ чигас дохили театр мешуд, ҳамагон пай бурданд ки соҳиби туби тиллоӣ ки аст. баъдан вақте эълони он ҳамоно номи Родри хонда шуд ба хотири бозии аъло дар чемпионати Англия, ҷоми Англия ва ҷоми Лигаи Англия, ҳамчунин беҳтарин ҳунарнамоӣ бо пираҳани мунтахаби Испания ва кӯмаки беандозаи ӯ дар чемпионшавии мунтахаби Испания дар Евро 2024 ба ҳайати рамзии Премер-лигаи Англия шомил шудани ӯ унвони беҳтарин бозингаро дар ҳайати Манчестер Сити ба даст оварданаш ҳам дар Премер-лигаи Англия ва ҳам ҷоми Англия ин ҷоизаро бароварда ба нимҳимоятгари такягоҳӣ Родри доданд. дигар замину замон кафид. ҳама дар ин маврид назари худро дошт. у каждого своего оправдания. албатта ки Винисиус ба ҷоизаи Родри шояд расман эътироз накард, вале ба алам навишт ки ҳоло ман ин ҷоизаро 10 маротиба мегирам. онҳо ба ин чиз тайёр нестанд. дар ҳол бозингари бразилии дигар Ришарлисон тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ навор кард ки ин тамоман беақлӣ аст. дар шабакаи твиттери бозингари собиқи дастони Реал ва мунтахаби Португалия Луиш Фигу чунин навиштаҷот пайдо шуданд ки туби тиллоӣ то дирӯз қимати баланд дошт, аммо имрӯз қадри он ба замин афтод. ҳатто кор то ҷое расида буд ки ширкати машҳури Nike ба хотири ҷоизаи Винисиус Ҷуниор эмблеми ширкатро дар болои бинои он дар Мадрид ба ранги тиллоӣ оро дод, аммо туби тиллоӣ ба Англия рафт. Гути собиқ бозингари дастони Реал ҳам навишт ки ин туби тиллоие ки Родри ба даст овард ягон хел қурбу қимат надорад. барандаи он ба ҳайати рамзии Премер-лигаи Англия ва Лигаи чемпионҳо ворид нашудааст. инҷо чӣ гапе аст? гуфтааст Гути. Гвардиола дар бораи нарафтани намояндаҳои Реал ба маросим чунин андеша кард. ин кори онҳо аст ва биёед дар бораи дигарон гап назанем.
муҳимияти ин ҷоиза аллакай баланд шуд. Хави ва Иньеста натавонистанд дар ин ҷоиза Мессиро мағлуб кунанд. Фақат Роналдуи ба истилоҳ монстр ин корро кард, аммо Месси падари монстр буд, гуфтааст Пеп Гвардиола. Дар Реал ҳоло чунин андеша аст ки онҳо худро фиребхӯрда ҳис мекунанд ва мегӯянд ки ин кор чӣ чизеро пушти худ пинҳон мекунад. Касе дар ин бошгоҳ муқобили Родри нестанд. Мушкилӣ сари муносибати Реал Мадрид бо маҷаллаи Франс Футбол ва робитаи сарди онҳо бо УЕФА меравад ки дар ин ниҳод дигар намехоҳанд ҷоизаи мазкурро ба бозингарони Реал бидиҳанд. баъди соҳиби ҷоиза шудани Родри, атрофиёни ӯ дар симои намояндаҳои Манчестер Сити дар яке аз тарабхонаҳои шаҳри Париж шабнишинӣ ташкил карданд ва он ҷо Родри бо як садо Винисиус чао мегуфт. Аммо саҳифаи расмии худи бошгоҳи англисӣ маҳз ҳамин суханони Родриро бар муқобили Винисиус Junior буридаанд ки навори ба қавли оригинал аллакай дар дасти мухлисон ҳаст. ҳоло ягон рӯз онҳо рӯбарӯ мешаванд. мухлисони Реал то ҳатто Родриро аз дигарон фарқ намекунанд ки ҳоло дар саҳифаҳои Родриго де Пол, Родриго Бентанкур ва ҳатто сарояндаи машҳур Оливи Родриго ки зан аст тӯй меандозанд. камтараф фарқ кунеде мардум. хулос дар мавзӯи мазкур ҳоло ҳам ҷангу ҷанҷолҳо идома дорад ва ҳатто ин масъала то ҳадде ба истилоҳ бренд шуд ки як ширкати чупа-чупсбарорӣ аз ин хайп ба истилоҳ қафо намонд ва бар муқобил ё бар тарафдории Винисиус Junior навъҳои нави маҳсулоти худро бо ранги тиллоӣ яъне чупа-чупси тиллоӣ ба фурӯш баровард. бошгоҳи Реал ҳам дар ин маврид як эътирози дуруст дорад. онҳо мегӯянд майлаш Винисиус ку ба андешаи шумо арзандаи туби тиллоӣ набуд, аммо Карвахал метавонист аз Родри дида беҳтар бошад. Карвахал ҳам дар чемпионати Аврупо бо мунтахаби Испания чемпион шуд. Дар Лигаи Чемпионҳо дар мавсими гузашта бо Реал чемпион шуд ва 4 гол ба ҳадаф расонид. Ба ҳайати рамзии Лигаи Чемпионҳо ворид гардид ва дар чемпионати Испания ҳам Реал ғолиб баромад. аз рӯи қоидаҳои ферплей ҳам Карвахал аз Родри дида беҳтар буд. ана ин эътирози Реал воқеан ҷой дорад. ман аз ҳамон аввал мутмаин будам ки ҷоизаро Карвахал мегирад, аммо дар ин маврид ман ҳам ба эътирози мухлисони Реал хуш ҳастам. аммо чӣ кор кунем ки ба гуфтани мо ва ба гуфтаи тамоми одамони дунё дигар оби рехтаро бардоштаву шишаи шикастаро пайвасту туби Левандовскиву Снайдеру Ван Дейку Ҳолландро аз Месси гирифта намешавад. саломату сарбаланд бошед.